ҳафзаи интихоботии Хуҷанд 26 тибқи қарори комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шуда аз 7 аъзо иборат аст. Ҳар як аъзои комиссия аз рӯи нақшаи тақвимии чорабинии асосии ҳафза барои гузаронидани корҳои ташвиқотию тарғиботӣ ва гузаронидани семинарҳои омӯзишӣ ӯҳдадор шудааст. Корбариро дар ин самт ҳафзаи интихоботии Хуҷанд 26 оғоз кард. Бо 20 нафари тақсим намудем. Санаи 2 сентябр мо аллакай бо 40 участкаи интихоботӣ машварат гузарондем. Мана ҳозир бо ба нақша гирифтем ки имрӯз бо участкаҳои аз 43 то 64 участкаҳои интихоботӣ аз 43 ва 64 семинар озмоиш гузаронем. Оиди фаҳмонидани ҳуҷҷатгузорӣ. Дар шаҳри Хуҷанд як ҳафзаи интихоботӣ ва 64 участка ташкил карда шуд. Участкаҳо аз рӯи ба қайдгарии шумораи аҳолӣ ташкил карда мешавад. Дар шаҳри Хуҷанд теъдоди интихобкунандагон 103685 нафарро ташкил мекунад. Дар 22 маҳаллаи шаҳри Хуҷанд вобаста ба шумораи аҳолӣ участкаи интихоботӣ таъсис ёфтааст. Маслан дар маҳаллае ки шумораи сокинонаш аз 20 то 30,000 нафар аст, як участкаи интихоботӣ амал мекунад. Барои дар сатҳи баланд гузаронидани интихобот дар маҳаллаҳое ки аҳолӣ зиёд аст, участкаҳои интихоботӣ ба таври кофӣ таъсис ёфтааст. Аллакай ба ҳамаи 64 участкаи интихоботӣ мо гӯша ва лаҳоҳое супоридем ки онҳо кори фаъолияти худро аллакай сар карданд. Дар участкаи интихоботии рақами 53 9 нафар аъзо ҳамрӯза фаъолият мекунанд. Ҳамзамон рӯйхати омӯзгороне ки корҳои фаҳмондадиҳӣ мебаранд таъсис дода шудааст. Барои маъюбон вақти гузаронидани интихобот ба хотири дар навбат наистодан ҷойи алоҳида ташкил карда шуд. Ба ғайр аз ин дар вақти гузаронидани маъракаи сиёсии ҳуҷраи модару кӯдак ва утоқи тиббӣ фаъолият хоҳад бурд. Дар участкаи мазкур 2500 нафар интихобкунанда ба қайд гирифта шудааст. Дар ҷаласаи комиссияи участкавӣ пеш аз ҳама баррасии санадҳои меъёри ҳуқуқӣ вобаста ба интихоботи президент, пеш аз ҳама қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва як қатор санадҳои меъёри ҳуқуқӣ вобаста ба интихобот, аз ҷумла дастурамалӣ гузаронидан ва омода кардани участкаҳои интихоботиро мавриди баррасӣ қарор дода, бо аъзоёни комиссия онро омӯхтем ва аз рӯи он мана кори участкаро фаъол кардем ва корҳо рафта истоданд. Инчунин дар участки интихоботии рақами 51 оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботии Хуҷанд 26 корҳои омодагӣ бо маром идома дорад. Дар ин ҷо шумораи интихобкунандагон 2039 нафар ба қайд гирифта шудааст. Корҳои омодагӣ бо маром ҷараён дошта барои ҳуҷҷатгузорӣ аз ҷониби ҳавза корҳои ташкилӣ дар сатҳи баланд гузаронида шудааст. Участкаи интихоботӣ ба қайд гирифта шуда истанд ва рӯйхатҳои рӯймизӣ ва рӯйхатҳои бардевории интихобкунандагон омода шуда истодааст ва гурӯҳи тарғиботчиён ва ташвиқотчиён аз ҳисоби омӯзгорон ва аъзоёни комиссия ташкил карда шудааст ки бо ин самт корҳо рафта истодааст. Шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки то рӯзи интихобот ба синни 18 расидааст, қатъи назар аз миллат, нажод, ҷинс, забон, эътиқоди динӣ, мавқеи сиёсӣ, вазъи иҷтимоӣ, таҳсил ва молу мулк ҳуқуқи дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карданро доранд. Аз ин рӯ ҳар нафаре ки ҳисси ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ дорад ва барои ояндаи кишвари худ бетараф нест, дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ фаъолона иштирок карда дар рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ саҳми худро мегузорад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.